баъзе вақт як ҳафта ду ҳафта буд шикоят аз тарафи беморо ки ҳатто то моҳҳо навбатпоӣ мекунанд. беморон муроҷиат кардан ба больницаҳо, яъне беморхонаҳои русӣ тарсу ваҳм доранд, чунки баъзе онҳо ҳуҷҷат надоранд ёки ҳуҷҷатгузоришон нодуруст карда шудааст. мо бе ягон мамнуният, бе ягон ҳуҷҷат метавонем қабул кунем, хизматрасонии тиббиро расонем. агар ҷарроҳиҳо вазбин бошад ки мисол шароити гузарондан дар клиникаҳои мо набошад, мо онҳоро ҳуҷҷат карда бо воситаи мошинҳои ёрии таҷҷилӣ бурда ба беморхонаҳои калон дастрас мекунем, ройгон ҷарроҳияшонро карда медиҳем. ки медурои мақсад чӣ нозина зекини барои тоҷикои худмо хуб аст. мақсад мегӯ акаҷон иҷамане, яъне ки мард шам бошад, зан шам бошад, аз тарафи духтури занонаша мардонаша нози нази тоҷикӣ худа карда метавонӣ, муомилаи тоҷикӣ худат ҳастай. духтури дигар мақсад миллатҳоро мисол русҳоро пас намезанем, яъне ки вай корша мекуна барои дигар нози нази тоҷикӣ худат мақсад ита ноз карда наметавонӣ. ҳатто баъзе ҳам беморхонаи худ мо ҳаст ки мақсад ҳатто бихоҳӣ ам баъзе агар қариби намоз ам ки бошад мега ки бирам намоҷа таҳорат мисол дигар рав намоза дар як масҷида ягонҷо бихон. айни ҳол дар мо тамоми навуди хизматрасонӣ аз соҳаи тиб расонида мешавад, чӣ дар соҳаи ҷарроҳӣ бошад, чӣ дар соҳаи гинекология. махсусан мушкилӣ дар ин ҷо бисёртар дар беморони урологӣ ва гинекологӣ дида мешавад, чунки барои чунин бемориҳо ҳам ҷарроҳӣ лозим аст, ҳам ҳуҷҷатҳои зиёд барои гузарондани ҷарроҳӣ лозим мешавад. дар мо бошад осонии кор дар ҳамин аст ки мебиёнд бо табиб мулоқот мекунанд, проблема асосӣ ёфт мешавад, ташхис монда мешавад. баъд аз оне ки ташхис дуруст монда шуд, дар муддати як рӯз ҷарроҳӣ карда бар хона ҷавоб дода мешавад. ҳамин навбатпоӣ дар мо нест. бемор дар мо занг мезанад, мисол ман пагоҳ ё пагоҳи дигар омада метавонам мегӯяд навбати зинда мисол дар клиника интизор мешавад, администратор қабулгоҳ дар одамони қабулгоҳ мегиранд ба пеши духтур медаронанд, ҳамон рӯз коршон мисол буд мешавад.